дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мову шумо на он қадар мошини зиёде аз 6 мошини фурӯшӣ дорем. Нархҳои мошинҳо аз 4000 сомонӣ сар мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунед, дар видеоролик лайкдорӣ кунед ва ҳатман дар канал обуна шавед. мо кӯшиш мекунем ки навори оянда мошинҳои бештар ва арзонро пешкаши шумо гардонем. рафтем. салом дӯстон, бародарон, бо шумо ҳастам. ман Муҳаммад Сидиқ. хуш омадед ба шабакаи оламӣ. шахсоне ки дилош слабиянд, кӯдаканд, хоҳиш мекунам камакаки видеоро бигзаронанд. омода бошед, рафтем. шахсоне ки хоҳиши гузаштани граница доранд, ба ин таксиҳои яка маъруф муроҷиат кунанд. дорои вайфай бепул, мошинои комфорт, не мошиное ки дар рӯи экран мебинед, шуморо бо хости худо мебаранд ва ба ҷои зистон мегардонанд, меоранд. шахсоне ки сафар ба ватан доранд, мехоҳанд билетҳои арзони ҳавопайморо дастрас кунанд, визашонро тафтиш кунанд ки запрет доранд ё не, ба ин рақамҳо занг бизанед. барои граница гузаштан ба ин рақамҳо занг занед ва фаромӯш накунед аз номи оламӣ ҳатман салом расонед. Не, буну гуфтӣ. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, биои рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон мекунед. Opel Vectra A, рангиш алюминий, кузаш бошад седанай, приводиш балонои пешай, коробкаш механикай, объеми моториш 1.6, газ ва бензинай, соли барои мошини 1994, ҳуҷҷат надора, мошин 5 сол шудагиай, кадмияи ҳайшкардагӣ нест. соҳибаш дар Москва. худи мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. нархаш бошад 14000 сомонӣ, бо курси ҳозира 98300 рубл мешавад. мутаассифона ба мо ду сурат равон кардан. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Zafira, рангиш серебристай, приводиш пешай, коробкаш механик, танҳо бензина, 1 сола, ҳуҷҷат дора, мошин находвай, ҳамаш 100%. нархш бошад 40000 сомонӣ, бо курси ҳозира 280800 рубл мешавад. барои дигар маълумотҳо занг занед ва маълумоти пурраро дастрас намоед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Hatchback, рангиш кабуд, кузаш Hatchback, приводиш пешай, мотораш 1.6, шипростоя, соли барои мошини 1998, тонировкаш 9 моҳига, ҳуҷҷатош 11 моҳи дигар. ходовояш 100%, губковат кардагиаст, самбуфер, задни камера, телевизор, магнитофон, DVD, лук кнопочни ва 4 балони нав дорад. нархаш бошад 34000 сомонӣ, бо курси ҳозира 38700 рубл мешавад. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Toyota Mark II, кузаш седан, приводиш пешай, рангаш сафедай, коробкаш автомат, газ ва бензинай, соли барои мошини 1998, моториш DI, газ евро 4 дора. салон, пол, потолок, багаж, кожаҳай бегубка кардагием, моторшай Дубай овардагием, нави пачкай, магнитофонаш, колонкаҳош оригиналанд, телевизор дора, задни камера дора, мошинча бетарифа ҳастак. ба бародаро хотир расон мекунем ки якай ташриф худашай Дубай моторша овардагиай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нархш 55000, бо курси ҳозира 386000 рубл мешавад. бародаро, дар ҳақиқат мотор аз Дубай овардагиай ва нашод якай ташриф, каме шӯхӣ буд. дастгириро фаромӯш намекунем, наворо давом медиҳем. инак ВАЗ 2106 дар Исфара қарор дорад. коробкаш механик, кузаш седан мебошад, приводиш пешай, объеми моториш 0.6, нави сутишвориш танҳо бензин, рангаш шири сафедай, соли барои мошини 1998, нархаш бошад 4000 сомонӣ, бо курси ҳозира 28000 рубл.
با سودا کردن می شود. رقم ها برای تماس در روی اکرانی شما. زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس نمایید. گاز 2410 در دوشنبه قرار دارد. رنگش سرخ می باشد. کوزش سیدان، پریودش عقبه، коробкаш механикаи объеми мотораш дайнави, сӯзишвориш газ ва бензин. сол барои мошини 1986. ҳуҷҷатош 1 солаҳанд. аккумулятораш навай, камбудӣ надорад. ҳамаш 100% мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. нархаш боша 20000 сомонӣ. бо курси ҳозира 140400 рубле мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس نمایید. دوستان عزیز، نوار ما و شما به آخر میرسد. شخصانی که در کانال ابونه شدگی نیستند حتما ابونه شوید و زنگوله را فعال نمایید که تا از ویدیو رولیک های نو بخبر نباشید. خیر تا بازدید.